or lease from in the morning. مکتبم تمام نکردم من رفته بودم. چرا به مهاجرت رفتید؟ دستوری که کار کرده خونه رو گرفتم. از 2018 ما постоянно место работы نیست. فقط 8000 برای پاتنت. فیرما بانکروت شد. سبب در چی بود؟ بسیار آدم‌ها رو 1-2 ماه پولشون داده نتونست. چرا؟ просто так اینو ابیک نمیتیاد. ابیک باوری پول نتیاد کو باور میبرایم. تا کجا با مردم کار کردن آسان است؟ حتی من همون باور کردن در کار نبود. салому алайкум дӯстон, бо шумо ҷамшеди маъруф ва ин подкасти тозаиҷоди садои муҳоҷир аст. подкаст дар бораи муҳоҷирони меҳнатӣ ҳарф хоҳад зад. фасли аввали подкасти мо аз мушкиливу дастовардҳои муҳоҷирон қисса мекунад. дар ин подкаст бевосита бо худи муҳоҷирони корӣ ки меҳмонони асосии моянд аз ҳаёти рӯзгор, кору фаъолият ва таҷрибаву саргузаштҳои онҳо суҳбат мекунем. меҳмони навбатии мо орифҷон ном дорад. салом орифҷон. салому алайкум. нахуст худро барои шунавандагони мо шинос мекардед ки чанд сола ҳастед, оила доред ва чанд фарзанд доред? марҳамат. ман оиладор, 40 соламан, оиладор. соҳиби 4 фарзанд, 3 писар, 1 духтар. орифҷон, бори аввал кай ба русия рафта будед ва кадом корҳоро дар он ҷо иҷро мекардед? аввал 2001 якум сол, ҳамин он вақто 2001 шароито сал вазмин буд. ҳамин сол мактабам тамом накарда ман рафта будам. бояд моҳи май мактаб тамом мешуд ё синфи 11 тамом мекардам. ман моҳи март 2 моҳ пеш ки ман шинос ҳешамоқти рафта будам. он вақто одатон таваккал рафтан вақто дигар буд. барои ҳамин одами шинос агар хоҳед ҳамин вақт мебаранд, набошад намедонам дигар гарантия. барои ҳамин мактабам тамом накарда ҳамун 2001 моҳи март якум муҳоҷирӣ рафтагӣ. онҷа чи хеле мактаб тамом накарда ягон хонар надорам, ягон образование надорам. якум сол ҳар хел кор мекардем. аввал коромо зелен ҳамин ободони шаҳр гӯем. ободони шаҳр ба як сезон кор кардам. ба фаҳмидам бехонар одам умунҷа хонар бошад ҳама ҷоянда востребования ва секин 1 сол 1.5 сол гашта хонар ёд гирифта. баъд ҳамин стройкара қапидан дастройка кор карда хонар гирифта. чаро ба муҳоҷират рафтед? сабаб дар чӣ буд? масалан мактабро ҳатто хатм накарда то бо охир якбора фавран ба муҳоҷират рафтед. чӣ сабаб шуд? мо дар оила мо 6 нафарем. ин калон фарзанд ман. ҳамон вақт мактаб нағз мехондам. баъд шароит набуда. хулас падару модарам ҳама ҳамон кор кардагӣ ёфтагӣ баятон ман ба вай мекард. бо баъди ман 5 фарзандо шароит сахт вазмин буд. барои ҳамин ман маҷбур шуда рафтам муҳоҷирӣ. хуб, ҳамон вақте ки рафтед дар атрофатон дӯстону хешовандон низ кор мекардан ё фақат танҳо амакатон кор мекардан? Не, райони мо бачаҳо будааст. чанд нафар буданд? ҳамон вақт дар як бригада хато накунам 20 нафар будем. бо чӣ кор машғул мешуд? ҳамин ободони шаҳр. мисол гулоро вай мекардем, чизае ҳамон гирди байни шаҳр. ин кадом шаҳр буд? ин шаҳри Сургут. бори аввал рафтагитон ҳамон Сургут? бори аввал рафтагим гоҳ шаҳри Сургут буд. аз кадом ҷиҳат барои шумо Сургут яъне мувофиқи мақсад аст? чаро ҷоятонро иваз накардед дар ҳамон худи Русия? иваз накардагим сабабаш якум бор ҳамин шаҳрро рафта будам. ҳамонҷа шиноседа ҳамон шаҳр. барои ҳамин ҳамонҷа уже қавлаи рисковать времени нету. соҳиби 4 фарзандамон ответственность. барои ҳамин ҳамон шаҳр рафта мебиям. хуб, ҳоло дар куҷо кор мекунед ва бо чӣ кор машғулед? ҳозир данное время хонара ёд гирифта. хонара мо основной каменщик, деволгар. як хонара ёд гирифта як фирма даромда. дар ҳамон фирма 2004 даромда бошам то 2018. то 2018 14 сол дар як фирма кор мекардам. ин фирмамо нағз буд. сезонӣ кор мекардем. он тарафо хунук сахт мешад. ба ҳамин зимистони ҷавоб медод. гашта меомадем хонамоно. дам гирифта бо аввали баҳор ҳамин 14 сол. ҳамон корхона кор карда секин доверия даромда. онҷа бригадириям кор мекардам. 2013 доверият карда уже объект медод. ҳамон ҷа сар карда. аз тарафи фирма путёвка дода буд.
шаҳри Дубай ҳисоби корхона путёвка дода буд. 2016 10 рӯза Дубай рафта омада будаем. Коргаро қатъи ҳам итерсо бо бригадиро як состав шуда рафта дам мегирифт. Ба мон фирма 2018 постоянно ягон ҷой кор карда наметонем. Уже ҳамон корхонае ки уже сол ба сол қиин шудеста. Як фирма ҳамин кора сар мекунад. Намон ҳама чиз аз банковский система шудагиай. Через банк финансирование мешавад, ба стройко вай мегирад. Намедонам чӣ сабаб шуда бисёр фирма ҳамон фаъолият карда наметавонад кораша. Намедонам чӣ сабаб мешавад. Ё пула задишка мешавад, ё банкрот мешавад. Ҳисоби ҳамин 2018 мо постоянно место работы нест. Приходится в разных фирмах работать. Акай Ориф-ҷон, кадом корҳои сохтмонро иҷро мекардед ё мекунед? Мо жилой домо аст. Асосаш фундамент сар шуда то ҳамин криша то ҳамон вай каданда пӯшидан наружной корода кори беруна. خیلی خوب. شما گفتید بریگادیر هم شده کار میکردیم. تو امروز حساب کردید که تقریبا مثلا در خود همون شهر سرگود چقدر ابیکت بیناهای مثلا بلندوشانه گوییم یا اینکه عموما ساختمان هایی که شما ساختید چقدر رو تشکیل داد؟ تقریبا چند عدد ساختید؟ در کجاهای شهر سرگود ساختید؟ سنتر شهر основной биному фирма ҳамон дами шаҳр дута фирма бошад, якумаш ё якта бошад, ҳамон худаш фирма пешқадам фирманда кор кард. номаш чӣ буд ширк? Северстрой. ин фирмаро ҳама медонад. баъд ҳамон чӣ сабаб шуд банкрот шуд. ҳозир кор накардаш аз фирма? Не, ин кор накардастай. бо ҳамон фирманда бисёр коргоро ҳамин охранги 2 маҳ маошотона гирифта тонистиги не ҳисоби банкрот. чанд нафарро шумо то имрӯз бо ҷои корӣ дар Русия таъмин кардед ва онҳо аз кадом шаҳру ноҳияҳо буданд? бисёр одамо дастгирӣ мекардам. соли 13 агар гирем то ҳамон рӯз 200 зиёд. основной ноҳияи удам спитамен ба ноҳияи масчоҳ участкию 1 2 хоб панҷакент хоб во 5 основной ҳамин ноҳияҳо. мехостам фаҳмам ки кадом мушкилиҳо ҷой дорад ва то куҷо бо мардум кор кардан осон аст? муомила ёфта кор карда 2018 ман ягор маҳсулият надидам, чуба ки корхонае ки вай буд серьёзный буд. ойликашон ягон хел гӯем ки ойликаш монда ё пагаҳо пулаша метиҳад наметиҳад, ин хел ваён набуд. фирма ба дараҷа боварӣ буд ки то 2018 ман фаҳмидагим не. 2018 уже фирма банкрот шуд. баъди ҳамин банкрот кор кардан дар кор как буд дальше продвигаться кардан дар кор. барои ҳамин ягон фирмо ҳастед ки кор кардем пуломо медод. фирмо ҳастед ки пуломо надода зарар хӯрдагем. зарар ҳамин маошомо гирифта натонистем. инҷа чхел гӯям ман воситаи ҳамин вай мекунам ки чанд сола строительной компанияда кор кардагиай ман просто так ину объект наметиҳад. объект боварӣ ҳунари ман хондагӣ нестему. ман практика ҳамин ки чертёж стратегия ҳамин достройка гӯем да кора бурда медонам. барои ҳамин строительный компанию медонад, что не просто как бы бригадир ман, но на самом деле как бы умею работать с чертежами. ҳисоби ҳамин кор предлагат мекунад. мана ҳозир 2023 бошад. 2022 моҳи феврал як корхона қити договор карда бачаҳо қити даромада кора сар карданд. он фирма ки нав фирма якум унҷа директор масъалаи стройка ягон чиза намефаҳмад. вай хост ки как бы строительный ваянда кор кунам. хоб баъд ҳамон 2022 моҳи феврал сар кардагӣ бошам то моҳи август гӯем ломо як ҳафта задишка бошадам медод. баъд моҳи август сар кард задишкара. унҷа ҳозир шароит баъди не только халқи мо бутун вес мир баъди пандемия бисёр зарар кашида. ҷои кор амо бештар муҳоҷирои ҳамуш аз Русия мерафтаги ваё баромада натонист. чиз ҳамин дорад вай кард. бо бисёраш банко кредит гирифтагиай. ҳамин хел сал вазъият бо ойлико вовремя натиҳад одам рафтода мешавад. ба ҳамун вақт 2020
моҳи август сар кард задешкара, сентябр ҳама уже задешка мекунад. Ки кор мекунад? Ба сексекен ҳамон нағз ҳунармандо партофта бирафт. ин нағз мешад гуфта манам то моҳи ҳамин сол то январа ман кор кард. Нағз мешад. Мы отдадим, ты обязательно дашь людям деньги. Ин одамо все равно директор омада гӯятам вай мекунатам. Одамо агар донатам что фирма пул натиҳад ман уҷо метиҳам. Ман просто сабабчи ҳаминҷа кора. Хуб ки ҳамин ризқаш ҳамонҷа ва вобаста шудаги бошад ман рафта кор кардиги ман просто сабабчи шудаги. Ба ҳамин фирма охиран банкрот шуд. Мен ҳозир банкрот объявит кардаги не хулоса бисёр одаморо охиранги 1-2 моҳ пулошон дода натонист. Ба мы обязательно отдадим гуфта мы арифу дадим. Ариф ҷон отправит ҳамин хел шуда ба пе муҳоҷирон ман ҳамин пе ҳамшаҳрон падвадид шудам аз пушти ҳамин фирма. Барои ҳамин инам чизи шуд ман ба қавлаи урусо урок дарс ки следующий раз как бы кал фирмо хити кор накардан кор кунанам ҳамон юридический договор заключат кардан. яъне шумо надоштед ин хел чизоя? Не, ман ин хел чизоро надоштам. яъне аз соли 2013 ҳам надоштед? Не, аз 2013 ҳам надоштам. ҳамин вай шуд ки юридически ҳамин через ягон ИПМ фирмама договор заключат карда, ина заверят карда и лёжаш боса через нотариусма заверят кардан ё ҳамин хулас имзои ҳамон вай печат ҳамон фирмара договор нотариус ба ваятли ягон вай мерату. яъне ин хатоги шумо буд? мо ин чиза намедонистам да хатоги як чиза сар мекуне баъд вай шуда мегӯрад ку идея как бы хато ахсоби чиз буд. хатои ман ҳамон бовар кардан дар кор набуд. اونجا گرد همین کلونو اول من قطعی همون بانکرات شدگی فیرمانده کار میکردگی آدم ها بوده است. اینا منو اووریت میکرد که اشتباه کار میکنیم پولتا обязательно میگیرین. اینا این خیلی وای نیسته ایرو با این خیلی حالت وای میشد که با هیچ کی بکلا نمیگیرد. همین همون اووریت کردگی آدم ها هم уже دیگر خیلی وای میشد. این خیلی سیتواسیون ده. برای همین دلش احتیاط شده کار کردن در کار. به نظر شما مناقشه های اخیر بین روسیه و اوکراین تا کجا به همین کارهای شما تاثیر گذاشت و عموما به همین کارهای شرکت ها تاثیر کرد؟ تاثیرش فهمیدگیم نه، لیکن سالی گذشت من همین گذشتگی سال همون تاثیر ها را فهمیدگیم نه. این سال من نیت دارم با رفته کار یک شرکت که من با از کار سر میکنم با میفهمم. این سال من رویم با میفهمیم ده سرنا همین سکسیکن تاثیر میکنه. یعنی امروز مثلا نظر به سالهای پیش پیدا کردن جای کاری در روسیه چقدر است؟ آسان‌تر است یا مشکل؟ نه مشکل. اول پاتنت پیدا شد. پاتنت حاضر 2023 با من میرفتیم شهرنده مهاجر با یک ماه با 7000 روسی شد. همین روز با 7000 کورس ما را 1000 سامان زیاد میشه. اینا باید продлевать میکنه چیزای همین دراز میکنه. رجیستراسیون را دراز اساس پاتنت همین اساسی همون چیز قطعی دراز میکرده رجیستراسیون گویم اینم پول عدل نه. یک ماه بر رجیستراسیون 1000 سوم توری میگیرد. 1200 سوم توری میگیرد. فقط 8000 برای پاتنت هر ماه. انا اون سالی که اول تا 2018 بیشتر فیرما общежит داشت، ترانسپورت ارگانیزovat میکرد، جای خواب بی پول جای خواب میداد. حاضر بسیار فیرما فقط همین معاشاتون میتید و یاتون به نگاه نمیکنن جای خواباتون به جای خواب سلیمت کردن در کار، اجاره گرفتن در کار، خوب ترانسپورت رفت آمدن، خوراک продукта از همین جهتا уже سالهای پیشنگی با آنچه قین شده. می پاتنت شد از پشتی پاتنت آنچه روزا میشد آدم این چیزا همین وای که یک روز اگر پول یافتن نتونید همین مهلتی وای رجیستراتتون دراز کردن در کار زندگی میشد که حالتایی که بی پول میموند آدم پول یافتن نتونستید уже این چیزا میسوزد تا اینا گرفتن 30,000 روسی 35,000 روسی расход کردید می همین چیزا همش میسوزد. از نو بخیر گفتن نکنیم که دیپارتاسیون میشه. از نو نه уже براندن در کار اینم нарушение. اگر پول سپردن نتونستید برای پاتنت нарушение کرده از تریتوری روسیه میبرندید уже این нарушение аннулировать میکند یا همون ویز روسیه 3 ساله ممکن نیست در اون.
бачаҳо ки мебиёд вақти кор даромдан ҳай одами боварӣ гуфта медарод ҳама чиза интересоваться намекунад. Ин чӣ хел вай ҳай досодаи мепӯл досодаи одам боварӣ боварӣ михел даромда кор мекунад боварӣ ахсоби чиз мешавад. То ҳамон сол ман худо ба шукр чанд қадар да ҳамон фирма гӯем банкрот шудаги фирмамо чанд сол фаъолиятамо ҳамонҷа бисёр одамо дастгирӣ кардагияи ман ҷои кор таъмин кардагияи ман аз пушти ҳамин одами боварӣ ном гирифтагиайда ман одами боварӣ. Аммо ширкатҳои пулотон наметиҳад мо борин сабабчиё фирмо ҳамон пул натиҳад ку аз бовар мебироем. Барои ҳамин маслиҳатам муҳоҷирро ба ҳамин рафта фаҳмида юридический договор баста бо кора сар кардан дар кор. хуб Орифҷон, мехостам дар фарҷом аз орзуҳои шумо пурсон шавам. Дар овони хурдӣ кӣ шудан мехостед ва дар оянда чӣ нақшаҳо доред? орзуи ман ҳамин мо ҳозир гуфта гузарондам ҳар киро бовар кардан қийнай локин ҳамин рафта кор сар кардан мо фирма ба ҳай бовар дорам ҳаракат мекунам чтобы ҳамонҷа кора вай карда соли 2022 фирме ки ман кор кардагӣ ман қати кор карда бурафтагӣ бачора ҳамон зарар кашидагиша зарар кашидаги ин фирма уже бакалла намегирад фирма вай шавад серавна ман намехоҳам ки аз пушти дасти Ориф кор кардем пуломо мондай гуфта ман намехоҳам имин гапа ман ҳаракат мекунам аммо фирманда кор карда секин ҳамон ҳам зиндагиро дидам ҳамон ҷамъ мекардагим пуломо ҳамин фаҳмида ки чанд пул мондагия ҳаминоро додан чтобы номи Ориф дасти Ориф кор кардем мехел шуд ҳамин мехоҳед ки нақшатон амалӣ шавад. Дар хурдӣ кӣ шудан мехостед? вақти хурдсол будед майда будед кӣ шудан мехостед? ман мехостам духтур шавам химия ва ё чизро наз мехондам духтур касби ҳамон вақт ҳамин духтур худо ба шукр соло гузашт мана соҳиби фарзанд шудам писарам мана ҳозир мединститут ба дохил шуд имсол якум курс обши табобатӣ ба хонсода баъди 1 сол уже тақсимот мешавад ку ки кадом байда ҳозир обшира хонсода. хуб сипоси бепоён Орифҷон барои як суҳбати самимӣ ва пурмуҳтаво. дӯстони азиз ба шумо низ ташаккур ки то ба охир ҳамроҳи мо будед. ба телеграму инстаграм ва фейсбуку ютуби мо обунашонро фаромӯш накунед. ҳамаи пайвандҳо дар зери ҳамин подкаст ҷой дода шуданд. хеле шод мешавем агар дар шаҳр андешаҳои худро нависед. то ҳафтаи дигар дар ҳамин вақту соат моро пайгирӣ намоед.